ягон анализ шумо фоида намекунад. Мисол мебинед плавно рафтаги резки меғалта, ягон анализои шумо фоидату намекунад. Агар ки плавно рафтаги бошад, мисол оста объем буромадаги бошад, вероятно зиёда ки ҷабия ин сопротивление мегардад. Но сопротивление шумо кор намекунад. Секунҷара уюнёш кор намекунад, любой фиброчка кор намекунад. Барои ки рискера чира мефаҳмад. Продавецо қати покупатело чӣ хел буданд? Нормали рафтага покупатело плавно мисол зиёдшо нишон дагада ҷа як ябора дени ғалтидаги чира фаҳмодаста дар ини харидор неста. Фаҳмидед? Харидор ки набошад, вероятно зиёда ки сӯи шумо кор намекунад. Барои ки анализтон кор кунад, ини ранги ки буромадаги бояд ҳамун хел майда фурӯяд. Фаҳмидед? Разница ива разницаи не кабуд. И кор намекунад, вероятно зиёд қадри сар кор мекунад. Мисол объем оста фурӯмад, нишон додаста дар инҷа ки сило чианд? Баробар силои шумо дар инҷа. Покупатели продавецо, ну то есть баробар нестанд зиёдтар покупатело продавецо, но всё-таки маълуме ки уровень покупателя вероятно зиёда ки инҷа метавонад разворот кунад.